Ассалому алейкум дӯстони азиз. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар 92 микрорайон пушти тараф хонаи Райҳонада ҷойгир мебошад. Аз ин тараф эстакадаи 82 супермаркети Пайкар, дар ин ҷо Вална ва аз ин тараф бошад 112, аз ин тараф Калинин. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри бад гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат худи бинои истиқоматӣ. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. Се хонага кардагианд бо масоҳати 78 метри квадратӣ дар 7 ошёнаи бинои новостройка. Худи бино аз 17 ошёна иборат мебошад. Хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. Баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндаги кардагӣ нест. Якум одаме ки дар ин хона зиндагӣ мекунад, ин харидор мешавад. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Даромадгоҳи хона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона, якуму дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. Аз ҳоҷатхона ву ҳаммом шурӯъ мекунем. ҳоҷатхона ву ҳаммом дӯстони азиз системаи вентилятсия доранд. Дар ин ҷо бошад ошхона. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад. Пушти тараф хонаи Райҳона 92 микрорайон ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид ва ғайра дар наздикии хона қарор доранд. Худи хона бошад дар байни масҷиди Меҳкалону масҷиди Нав қарор дорад. Ин бошад якум ҳуҷраи истиқоматӣ ва дар ин ҷо дуюм ҳуҷра. Чӣ хеле гуфтем се хонага кардагианд, ҳамаи батареяи хона часпондагӣ ва дар дохили ин хона боз яктаи дигар кладовкаи тақрибан 3 квадрата ҳам дохил аст. Ва ин бошад сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. тирезаҳои хона бошад дӯстони азиз, тарафи пешро нигоҳ мекунад. Ва аз ин тараф 92 микрорайон кафеи Суман, аз ин тараф бошад тарабхонаи Райҳона ва ростаки 112 микрорайон. Нархи хона бошад 900 000 сомонӣ. Боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Рақамҳое ки аввалашон 93 100 мебошад рақамҳои дастӣ, рақамҳои 93 539 рақамҳои WhatsApp. аз номи канали Дом TJ занг зада пурсон шавед ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. Барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.